Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомали Раҳмон рӯзи 9 май дар чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба 78 солагии ғалаба дар Москва иштирок намуданд. Ба иттилои хадамоти матбуоти сарвари давлат, Эмомали Раҳмонро дар қасри Кремл президенти Русия Владимир Путин истиқбол гирифтааст. Дар маркази асосии баргузории чорабиниҳои тантанавӣ майдони сурх паради низомӣ баргузор гардид, ки дар он теъдоди зиёди низомиён ва техникаи ҳарбӣ иштирок кардаанд. Омадааст дар дафтари матбуоти президент. Зикр мегардад, ки баъди анҷуми расмии паради низомӣ дар майдони сурх президенти Тоҷикистон ва сарони давлатҳои дигар кишварҳои иштирокчии чорабиниҳои тантанавӣ дар назди ёдгории аскарони номаълум гулчамбар гузошта, хотираи қурбониёни ҷанги хароби овари солҳои 1941-1945-ро гиромӣ доштаанд. Ёдрас мекунем, ки рӯзи 5 май зимни гуфтугӯи телефонии сарони кишварҳои Тоҷикистону Русия Владимир Путин ва Эмомали Раҳмон барои иштирок дар чорабиниҳои бахшида ба рӯзи ғалаба ба шаҳри Москва даъват кардааст. То сафар ба Москва Эмомали Раҳмон рӯзи 8 май дар маросими гулчамбаргузорӣ ба ифтихори 78 солагии рӯзи ғалаба дар ҷанги бузургии ватании солҳои 1941-1945 дар боғи ғалабаи шаҳри Душанбе ҳузур доштанд.